дар шаҳри Пулов соли гузашта вақте ки мо рафта сохтмони роҳи Пулов роҳи Малиёро дида кардем, як мисол овардам. Он нафаре ки саркор мондан ҳисоби соҳибкорон роҳо шуда истода буданд, нафароне ки имконият доранд, нақл кард ки муҳтарам раис вақте ки мо фарз карда истода дем, як модар омад, зан омада гуфтанд ки бачаам, ҳамин маблағе ки ман пасандоз кардаги ҳастам 600 я 800 сом аз ҳисоби маҳсулоти ширин хурд мефурӯхтааст, дар ҳамон раҳи қадера пеши омад станика буд, ширин бузург аст, пасандоз кардааст 1 сом 2 сом, ҳамине гир истода ба роҳ мефарш. модар мо худам ҳузурам мерасад, шумо гирем барои худатон истода баред. Гуфтааст не, ин кори ки шумо карда истодааст кори савоб, манам мехоҳам ки фоидааш савобаш расад, ин садақа аст, ино гир ҳатман истода. мо модарро ёфтем расида дар рӯзи 8 март вақте ки мо будем модарона ҷашн мекунем, ифтор овардем, қадрдониша мекардем, миннатдориша мекардем. ҳамин хел модарон дар ҳудуди 2 миллион ҳастанд.